рақамҳои фурӯшанда тамошобинони азиз 909 01 90 11 ҳамин рақамҳода бо нависед, занг занед, бо пратар адресшона мефаҳмонанд. Шумо метавонед омада аз наздик бинед, бо арзон мешаванд. Аз ин нархҳое ки ҳозир мо гуфтем ҳамашон арзон мешавад. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. имрӯз ман дар ҷумъа бозор ҳастам ва бисёр хоҳиш карда будам ки ҳамин техникаро ба мо нишон диҳед аз ҷумъа бозор. ҳозир бошад ман медонед духовкаҳои германскиро дидам. ҳамин дуконе ки ҳозир ман техникаҳошона нишон медиҳам, ҳама борошона аз Европа меоранд. ҳамин техникаҳошона созай кор мекунанд. ҳамин ки истифода бурдагиай. ҳолати коришон хубай. ана иҷа духовкаҳои беҳад фасони хушрувоч хеле медонед. ино мисол ҳозир дар Тоҷикистон германский шнев ҳамин ки меоранд, намедонам аз Туркия меоранд, аз Россия меоранд, 4000 иҷада бошад, германскиш 1700 сомон. марҳамат, ҳозир дохилшам нишон метам бо хебдай. дидед бои тамоман дига хебдай. 1700 сомонӣ бовар кунед. нархи беҳтарин барои чунин намуд духовкаҳо. ана ин намудаш боша, диде дараш чӣ кушода мешава. ишхушру калон. мошинаҳои ҷомашӯбӣ чанда яка? сиралкотон чандиян? қимати чанда? нами аз 1500 сомон сар мешавад. анамин намуд стирайли машинко то 3000 сомона. аз ҳама қиматаш 3000 сомонай. иноям бори европаям. бинед LG ҳастай, Samsung, Diamond, ҳамаи ҳамин борои хуби беҳтарин. ин фирмо дар Тоҷикистон ҳам ҳастай, дар техносилҳо, дар ҳамин магазинҳои техникӣ иҷадам ҳамашон ҳолати хуби корида қарор доранд, кор мекунанд, гарантия низ доранд. чанд қа гарантия доранд ака? 1 моҳ гарантия доранд. марҳамат бинед то 3000 сомона аз 1500 сомон. шумо бухтон метавонед биёед аз наздик як маротиба бинед. микроволновка чандай? 250. инҷада якта микроволновка мондаги будай Samsung сенсорнияй 250 сомонӣ. бел дора як маротиба тоза мекунӣ, аҷоиб хушрӯ мешава. ина бинед стиральни машинкошон 5 килога дора, 6 килога дора. ҳама хелш ҳаста. тарафам нишон тием. ино чи яка? ана ин намудо кор мекунанд. ҳам духовкаошон кор мекунанд, ҳам иҷада плитаги ҳам ҳастай, гази ҳам ҳастай. 500 сомония. 500 сомон распродажа кардиян. марҳамат биёед. и аз видеои мо аз кӯҳна бозори саховатай касе намедона. анамҷа биёед магазини шалакаи худаш маълум ай. дуюм рядашта қарор дора ба фикрам. бинед ҳамашон нағз кор мекунанд. намудшонам навай, мисол хушрувай ҳолати хубда қарор дорад. 500 сомон. холодильникойтон чӣ? аз чанд сомон то чанд сомон? қиматаш? ана ин холодильникошон иҷада чанда холодильникай аз 1800 сомон сар мешава. қиматаш 3000 сомон. калоношай 3000. бо арзон мешава. як маротиба бо хутон омада бинед. бори дигар такрор мекунам видеое ки ҳозир тамошо кардед дар бораи техника и аз бозори ганҷина, қафои бозори ганҷина саховат кӯҳна бозоруш буд. метавонед омада бинед, нарх наво карда сипас харидорӣ намоед. боқӣ саломат бошед. хайр. рақамҳои фурӯшанда тамошобинони азиз 909 01
90 11. همین رقم ها با نویسید، زنگ زنید، با پراتر ادرسشون میفهمونن. شما میتونید اومده از نزدیک بینید. با ارزون میشوند، نه از این نرخایی که از ما گفتیم همشون ارزون میشود.